фардо дар шаҳри Тель-Авиви Исроил мусобиқаи байналмилалии ҷудо Гран-при Тель-Авив оғоз мегардад. Дар ин мусобиқоти бонуфуз Тоҷикистонро 8 нафар Давлатали Назаралиев дар вазни 60 кг, Хоҷазода Беҳрӯз ва Сомон Муҳаммадбеков ҳар ду дар вазни 73 кг, Акмал Муродов 81 кг, Комроншоҳи Устопирён 90 кг, Саидҷалол Саидов 100 кг, Шакармамад Мирмамадов ва Темур Раҳимов ҳар ду дар вазни ҷамъи 100 кг намояндагӣ мекунанд. Ба иттилои Федератсияи ҷудои мамлакат, иштироки Саидҷалол Саидов бо сабаби ҷароҳат бардоштанаш номаълум боқӣ мемонад. Барои ин мавзӯъро рӯшан намудан, ҳоло мо имкон дорем бо ин паҳлавони шинохтаи кишвар мустақиман дар тамос шавем. Салом Саидҷалол, тибқи иттилои расида шумо дар мусобиқаи Гран-при Тель-Авив ки фардо оғоз меёбад, бо сабаби ҷароҳат доштан иштирок кардан наметавонед. Ин рост аст ё на? бале, чӣ хеле ки ба ҳама маълум аст, фардо дар шаҳри Тель-Авив мусобиқаи Гран-при баргузор мегардад. Албатта мо бояд сафар бар карда бошем ва худи ман дар машқҳои дастаҷамӣ рӯзи ҷумъа каме лад почаи рӯсам лад бардошт, аз ҳамин лиҳоз иштирок карда наметавонам. омодагии шумо ба ин чорабинии бонуфуз чӣ гуна анҷом ёфт ва аз зери роҳбарии кадом мураббӣ тамрин намудед? омодагии мо дар ин мусобиқа дар сатҳи баланд буд. Албатта мо тарҳои ҷиддӣ дида будем. Якҷоягӣ бо сармураббӣ ки рӯзои сешанбе ҷумъа дар толори варзишӣ мактаби маваттиёли варзишии шаҳри Душанбе, яъне манеж машқҳо баргузор мегардид ва дар назди мураббии хона Фарух Собиров албатта саҳару бега тамрин мекардем. омодагии мо хуб буд. агар дар ин мусобиқа имкони иштирок карданро пайдо накардед, пас баъди ин чӣ кор мекунед? яъне омодагии шумо ба кадом мусобиқа роҳандозӣ мегардад? албатта ки дар ин мусобиқа агар имконияти иштирок кардан пайдо накардем, дар пеш бор мусобиқаҳои зиёд интизор аст. яъне 7-9 дар шаҳри Парижи давлати Фаронса мусобиқаи Гранд-слам ва 22-24 боз дар давлати Германия шаҳри Дюссельдорф мусобиқаи Гранд-слам аст. тайёрӣ худро ҷиддӣ бар ин ду мусобиқаи дигар мебинем. дар яки онҳо кӯшиш мекунем ки иштирок кунем, чунки ҳадафи мо варзишгаро албатта холҳои олимпӣ ба даст овардан рохат барои бозиҳои олимпии 2020 мебошад. аз ҳамин лиҳоз мо кӯшиш дорем машқро дар сатҳи баланд зиёда рисем ки дар мусобиқаҳо иштирок кунем, холҳои олимпӣ ба даст биёрем. дар охир чӣ гуфтаниҳо доред? аз ҳамаи он нафаре ки барои мо боварӣ доштанд ва мухлисӣ мекунанд, аз мухлисҳо бахшиш мепурсем ва кӯшиш мекунем ки дар мусобиқаҳои оянда иштирок кунем, холҳои олимпӣ ба даст биёрем, чунки дар ин мусобиқа аз сабаби лад бардоштан натонистем ки дар ин мусобиқа тайёрӣ кунем. як бор дигар аз ҳамаон нафароне ки барои мо боварӣ доштанд бахшиш мепурсем. ташаккури зиёд мегӯем ва тамошобинони гиромӣ хотиррасон мекунем ки дар тамос бо мо буд ҷудочии шинохтаи кишвар Саидҷалол Саидов ва барномаро идома медиҳем.